чӣ ки мо дидем дӯстон, дар байни мардум обрӯ ва шӯҳрат пайдо кардан ин кори осон нест. имрӯз дар ин видеоролик ман ба шумо якчанд одамоеро нишон медиҳам, ки аз пушти обрӯ ва шӯҳрат шуда бо худашон чӣ кор карданд. марҳамат дӯстон, видеороликро тамошо кунед. лекин пеш аз тамошо кардани видеоролик ба канали мо ҳатман подписатсия карда зангбачаро пахш намоед. мо бошад видеороликро сар мегирем. тайёре дӯстон? рафтем. номи ин шахс Андерсон аст. ин шахс дар Соединёни Штати Америка ронанда аст. ин шахс ба кори худаш нигоҳ накарда, худашро дар байни мардум қаҳрамон нишон дод. медонед чӣ гуна дӯстон? барои он ки ин шахс дар рӯи худаш қариб 500 то муҳри оҳанӣ мезанад. ин шахс бошад дӯстон, на танҳо дар шаҳри худаш обрӯ ва шӯҳрат дорад, балки ӯ бо ин кори худаш дар китоби рекорди Гиннес ҷойгир шудааст. дар рӯи ин шахс зиёда аз 8 то сурохӣ аст ва ҳатто аз бари рӯи ӯ агар нигоҳ кунем, даҳонаш метобад. дар вақти хӯрок хӯрданаш ӯ ин сурохиҳоро бо махсус тугмаҳо маҳкам мекунад, барои он ки хӯрок аз даҳани ӯ ба берун набарояд. ин шахсро бошад дӯстон, ним одам ва ним папугай мегӯянд ва гӯё ки ин шахс худашро дар назди папугайҳо хелом хуб ҳис мекарда бошад ва чизе ки инҳо мегуфта бошанд гӯё ин шахс мефаҳмида бошад, лекин ба фикри ман ин дурӯғ аст. татуировка, яъне ин ки кашидани расм дар чашм, ин метавонад ба саломатии мо зарари ҷиддӣ расонад ва як реперист чашмони худашро рангҳояшро иваз мекунад ва дар натиҷа як чашми худашро аз даст медиҳад. ин чашмаш кур мешавад. марҳамат дӯстон, видеороликро тамошо мекунед. ин духтар мехоҳад ки ранги чашми худашро дигар кунад, лекин дар вақти дигар кардани ин ранг онҳо рангҳоро фаромӯш карда, ранге ки бояд барои тана истифода мешуд, онро дар чашми ин духтар мезананд. бадбахтона чашми ин духтар кур мешавад ва ин духтар ин шахсро ба суд медиҳад, лекин дигар зрени чашми худашро баргардонда наметавонад. ман ягон кас даст ҳавед наметам ки барои популяр нишидани худаш ба саломатии худаш зарар расонад, барои он ки барои популяр нишидан чандин роҳҳои дигар ҳам вуҷуд дорад, ба мисли ин. ин шахсро бинед дӯстон, номаш Люкс аст. дар Инстаграм қариб 100 000 подписчик дорад. ин шахс худашро дар байни мардум бо обрӯ кард, лекин дар саломатии худаш ягон зарар нарасонд. ин мард аз зиндагии худаш розӣ набуд ва хост ки ӯро ба зан табдил диҳанд ва табибон ӯро аз мард ба зан табдил доданд, лекин ин ҳоло ҳам розӣ нашуд. ӯ мегуфт ки рӯи ман он қадар зебо нест ва баъд аз ин зан ба худаш якчанд ҷарроҳиҳои пластикӣ анҷом дод ва дар натиҷа худашро номи духтари драконро монд. ин зан барои ба китоби рекордҳои Гиннес дохил шуданаш дар рӯи худаш зиёда аз 10 000 гӯшвор мечаспонад. аввалан дар соли 2002 дар рӯи ӯ қариб 4 000 гӯшвор буд, лекин баъдан рекорди ӯро мезананд ва ин занро қаҳраш мебиёяду дар рӯи худаш зиёда аз 10 000 гӯшворак мечаспонад. ин шахс бошад дӯстон, барои ба китоби рекорди Гиннес даромадан мӯи худашро як намуде мекунад ки ин намуд мӯй дар ҷаҳон дигар нест. хубаш дӯстон, биёед видеороликро тамошо кунем. Бенни Хармон, ин шахс соҳиби мӯи баландтарин дар ҷаҳон аст, ки мӯи ӯ қариб 1 метр аст. чиқдр ки мо дестем дӯстон, ин шахсро на танҳо мушакҳои баданаш пурқувват ҳастанд, балки бинед ки бо кувал дар куҷои бадани ӯ зада истоданд, лекин ӯ ягон дардро ҳис намекунад. агар дӯстон ба ҷои ин мард шумо мебудед, ба фикри худатон чӣ гуна мешудед? фикрҳои шумо дар комментария. ба фикрам хелам аҷоиб мешавад. чиқдр ки мо дидем дӯстон, дар дигар давлатҳо қариб ҳама кабутарҳоро дон медиҳанд, лекин ин зан аз ҳамаи онҳо гузаронд. ин зан қариб дар ҳамаи ҷойҳои Ню Йорк ва кабутарҳо дон медиҳад. боз плаше ки ӯ мепӯшад ба мисли кабутарҳо аст ва одамо ӯро
модари ҳамаи кабутарҳо номиданд. ин гапро ба фикрам дӯстон шумо бовар намекунед. номи ин мард Алекс аст ва вазни ӯ медонед чӣ қадар аст? вазнаш 1300 кило аст. лекин ин мард намехост ки вазни ӯ хароб шавад. кори ин шахс ҳар рӯз бозӣ кардан буд ва дигар ҳеҷ чиз намекард. ӯро мегӯянд ки ту дигар бояд ин гуна хӯрок нахӯрӣ, балки хӯрокҳои сабук хӯрӣ, ки вазнат кам шавад. лекин ӯ ба гапҳои инҳо гӯш намедиҳад. ин шахс бошад дӯстон хело ҳам вазни зиёд дошт ва мехост ки сабук шавад. лекин ба ӯ касе мегӯяд ки ин аз сабаби оилаатон аст, чунки оилаи ӯ дар пеш гӯё ки ҳамин гуна буданд. лекин вақте ки ӯ ба назди духтур меравад, духтур ба ӯ мегӯяд ки ин аз сабаби оила нест, ин аз сабаби ноҷоиз истеъмол кардани хӯрокҳои ҳархела мебошад. агар ту якчанд вақт пеш ба ман муроҷиат мекардӣ, шояд ман ба ту кӯмак карда метавонистам, лекин ҳоло наметавонам. ва бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид дӯстон. Ба канали мо ҳатман подписатсия карда зангувачаро пахш намоед, то ки аз баромади видеои ояндаи мо бохабар бошед. хайр дӯстон, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ.